домлоя саволи дига ҳами ҳавлида масалан саг гирию ба ҳами мурури вай кати ҳами сагоям мисол бачадор меша чӣ меша фурӯш в общем бизнес яке фурӯши иҷозат аст ё нест? нигоҳ доштани саг дар хона ҳаром аст, иҷозат нест. фурӯхтанашам ҳаром аст. фурӯхтани саг, харидани саг ҳаром аст. фақат агар саги муаллам бошад, саги таълимдода бошад, ӯ сага мехаред ба он маъно ки ӯ саг худаш арзиш надорад. ӯ таълиме ки ба он сарф карда шудааст, масалан як одам сага гирифт, илм таълим дод. ё олимана дар баъзе кишварҳо саъди ки саг ҳаст. субҳаналлоҳ, ҳатто беморхона ку ҳаст, меҳмонхонаи ҳайвонотам дидем. Субҳаналлоҳ, намурдем, инишам дидем. меҳмонхонаи ҳайвонҳо, яъне гостиниса, ҳотел барои ҳайвонҳо. бо субҳаналлоҳ ҷои дарс, мактаб, школаш ҳаст. яъне мебаред сагатона ё пишакатона таълим метиҳад. ӯ пулакӣ ҳаст. масалан як сол саг таълим гирифт. манам дар баъзе кишварҳои урупо дидем, дар як варзишгоҳи яъне ки берунӣ сагҳоро мардум меоварданд, муаллим дарс медод, соаташ фалон пул аст. хоб вақте ки ин саг як сол таълими илм гирифт, ин ба ин саг сарф карда шуд, пул сарф карда шуд. яъне ин чизе ки қимат надорад, қимат дошт. яъне ҳамун қимати илмаше, бале пардохт кардан иҷозат аст. агар ба саги илмдор ҳоҷат дошта бошед. сагои илмдор яъне имрӯзҳо дар ҷумрукҳо истифода мебаранд, ё барои ёфтани инсонҳои гумшуда, ё барои чизҳои гумшуда, масалан, ё барои шикор. аз нигоҳи шариат иҷозат аст. инчунин барои ҳиросат, посбонӣ, ҳимояи гӯсфандҳо аз гург, масалан, ё ҳимояи зироат дар замини деҳқонӣ, дар ин ҷоҳо иҷозат аст. дар ҳамин ҷоҳо харидан ба ҳамин маъно, яъне нархи таълимаша метиҳад, аммо худи саг мол ҳисоб намешавад дар шариат. шариат вақте ки шумо бар ивазаш пули нақд метиҳед, мубодалаи мол ба мол мешавад. ӯ мол нест саг. бинобар ин касе агар сага дуздӣ кунад, дасташ бурида намешавад. ё гурга дуздӣ кард, ё шера дуздӣ кард, ӯ дар назди шариат ӯ мол ҳисоб намешавад. агар телефона дуздӣ кунад, бале дасташ бурида мешавад, чунки вай мол аст. дуздӣ гирифтани мол ба ваҷҳи хуфият, гирифтани мол, дуздидани мол ба ваҷҳи пинҳонӣ. агар дангал омода кашта гиред, ин аллакай дуздӣ не, дастатон кашта гиред, ин аллакай грабёж аст. ина статьяш баландтар аст. аз дуздӣ дида ин калонтар аз гуноҳаш. хулоса дуздӣ агар аз мол бошад, мол яъне як одам арақ дуздӣ кард, дасташ бурида намешавад, чунки арақ дар назди шариат мол нест. ҳамин гуна сагам мол нест ки арзиш дошта бошаду ба вай пул тед, ё вай фурӯшиду бар ивазаш пул гиред ва он пула хӯред. яъне шумо чизи беарзиша ба пул фурӯхтед, яъне ҳеҷ чие ба пул фурӯхтед. бинобар ин фурӯхтанаш ҳаром аст. фурӯхтанаш, хариданаш ҳаром аст. вале агар зарурат дошта бошед, монанди саги таълим гирифта, саги шикор, саге ки ба он ҳоҷат доред, илм дошта бошад, барои ҳамон арзиши илмаш пул додан иҷозат аст. аммо худи саг арзиш надорад.